ҳамаи мо чизҳое дорем, ки ба онҳо боварӣ дорем, орзуҳое, ки мехоҳем амалӣ кунем ва мушкилоте, ки умедворем рӯзе ҳал мешаванд. шояд ин орзуи барқарор шудани робитаҳои оилавӣ, кам кардани вазн, раҳоӣ аз вобастагӣ ва ё оғози тиҷорати шахсӣ бошад. аммо баъзан вақт мегузарад, моҳ паси моҳ, ҳатто сол паси сол, ва мо ҳеҷ тағйиротеро намебинем. дар чунин ҳолатҳо дилсард шудан ва фикр кардан осон аст, ки ин ҳеҷ гоҳ рӯй намедиҳад. тақдирам ҳамин будааст, ё ман бояд бо ин вазъият созиш кунам. ҳамаи мо ноумедиҳо, шикастҳо ва талафоти зиндагиро аз сар мегузаронем. дард қисми ҷудонашавандаи ҳаёт аст. хеле осон аст, ки кас рӯҳафтода ва ҳатто талхком шавад ва аз худ бипурсад: чаро ин бо ман рӯй медиҳад? баъзан мо ба қисмати ҳаёти худ менигарем, ки ҳеҷ мантиқе надорад. калиди асосӣ дар он аст, ки мо дар лаҳзаҳои дарду сахтӣ чӣ гуна рафтор мекунем. дард моро тағйир медиҳад. ранҷи дил, талафот ва ноумедиҳо моро мисли пешина намегузоранд. ҳар як давраи дарднок, ҳарчанд шумо онро дӯст надоред, дар вуҷуди шумо чизеро мепарварад, ки танҳо дар вақтҳои душвор ташаккул ёфта метавонад. оқибат он давра мегузарад. шумо аз он убур мекунед, аммо шумо дигар шахси пешина нахоҳед буд. дар он лаҳзаҳои душвор, вақте ки шумо нороҳатед, талафотро аз сар мегузаронед ё бо беморӣ мубориза мебаред. метавонед ба осонӣ иҷозат диҳед, ки ин ҳама шуморо аз по афтонад. аммо чӣ гуна тағйир ёфтани шумо аз худатон вобаста аст. шумо метавонед аз ин имтиҳон шикаставу талхком берун оед ё қавитару беҳтар шавед. шумо метавонед мағлуб шуда бароед ва даст аз орзуҳоятон шӯед, ё бо иштиёқи нав, оташи нав ва ҳаяҷон барои имкониятҳои наве, ки дар пешанд, аз он гузаред. шояд ба ман ин вазъият писанд набошад, аммо ман нолакунанда нестам. ман ҷанговар ҳастам ва медонам, ки аз уҳдаи ин баромада метавонам. аз дард шикоят накунед. бидуни дард мо наметавонистем ба авҷи тақдири худ бирасем. баъзан мо худамон боиси дарди худ мешавем. интихобҳои нодуруст мекунем, ба муносибатҳои носолим ворид мешавем ё беш аз ҳад ҳарҷ карда зери қарз мемонем. акнун ин дардовар аст. мо бояд бо оқибатҳои он рӯбарӯ шавем. ҳамаи он дардро эҳсос мекунем. даъвати ман ба шумо ин аст, на танҳо аз дард гузаред, балки дар он рушд кунед. он душворӣ имконияте барои қавитар шудан, барои ташаккули хислат ва ба даст овардани эътимоди нав. ҳар кас метавонад таслим шавад. ҳар кас метавонад иҷозат диҳад, ки мушкилотро пахш кунад. аммо медонед, ин чӣ маъно дорад? ин исроф кардани дарди шумост. он дард барои боздоштани шумо нест. он барои омода сохтани шумо, баланд бардоштани мартаба ва рушди шумо онҷост. мушкилот қисми ҳаётанд. акнун ба худ гуфтанро бас кунед, ки ман дигар тоқат карда наметавонам. шумо заиф нестед, шумо тавоно ҳастед. оқибат дард мегузарад ва шумо қувваи наверо ба дунё меоред. танҳо аз сабаби он, ки чизе то ҳол рӯй надодааст, маънои онро надорад, ки он ҳеҷ гоҳ рӯй намедиҳад. ҳамеша қувваҳое хоҳанд буд, ки моро бовар кунондан мехоҳанд, то дар ҷое ҳастем қаноат кунем. ҳаёт роҳҳое дорад, ки орзуҳои моро пахш мекунад. онҳо метавонанд дар зери рӯҳафтодагӣ ё хатоҳои гузашта гур шаванд. орзуҳое ҳастанд, ки аз зери ҷудоии оилавӣ ё эътимоди паст ба худ дафн шудаанд. хеле осон аст, ки ба зиндагии миёнаҳолона қаноат кунем, дар ҳоле ки мо дорои потенсиали бузурге дар дохили худ ҳастем. шумо чиро ба ёд меоред? озор, дард ё чизҳоеро, ки натиҷа надодаанд? вазъиятро тағйир диҳед ва орзуи худро ба ёд оред. оё иҷозат додаед, ки ягон орзу дар дохили шумо дафн шавад? як вақтҳо шумо бовар доштед, ки метавонед кори бузурге анҷом диҳед. шумо бовар доштед, ки метавонед дар тиҷорат пешсаф бошед. шумо бовар доштед, ки метавонед он вобастагиро шиканед. вақти зиёд гузашт, баъзе нокомиҳо рӯй доданд. на ҳамаи онҳо айби шумо буд. шумо метавонистед ба осонӣ дар ҳамон ҷое, ки ҳастед, бимонед. ҳеҷ кас шуморо гунаҳкор намекард. душман мехоҳад шуморо фиреб диҳад, то орзуи худро дафн кунед. фикр мекунед, ки он ҳеҷ гоҳ амалӣ намешавад? ба ин дурӯғҳо бовар накунед. ҳеҷ гоҳ дер нест, то ҳамон шахсе шавед, ки барои он офарида шудаед. ҳар бор, ки шумо орзуи худро ба ёд меоред,
шумо гӯё хокро аз рӯи он дур мекунед. шумо онро дубора аз зери хок берун меоред. нишони ҳақиқии қаҳрамон дар он аст ки ҳатто агар ба рӯи орзуяш хок бошанд ҳам ба ҷои дафн шудан онро меафшонад. шумо ба пеш ҳаракат мекунед. агар дар вуҷуди шумо чизи бузурге намебуд, шумо ба ин қадар мухолифат рӯбарӯ намешудед. агар орзуи шумо зинда ва дар роҳи амалӣ шудан намебуд, ин қадар монеаҳо бар зидди шумо намеомаданд. он орзу ҳанӯз зинда аст. шояд шумо 1 сол пеш, 5 сол пеш ё ҳатто 40 сол пеш кӯшиш кардед ва натиҷа надод. ҳеҷ кас набуд, ки ба шумо кӯмак кунад. бозгардед ва дубора кӯшиш кунед. ин вақти шумост. ин лаҳзаи шумост. тақдиратон шуморо садо мезанад. метавонам ба шумо гӯям, ки орзуи шумо намурдааст. танҳо вақташ нарасидааст. вақти шумо меояд. пешравӣ дар роҳ аст. имкониятҳои хуб меоянд. ваъдаҳое ки ба онҳо такя мекардед ва орзуҳое ки дар бораашон дуо мекардед, камбизоатӣ ва нодорӣ тақдири шумо нест. муборизаи доимӣ ва танҳо рӯзро гузарондан анҷоми қиссаи шумо нест. ин сахтиҳои кӯчак барои як лаҳзаанд. мушкилот муваққатист. шаҳомат ва пирӯзӣ ҷовидонист. дар дохили шумо орзуҳое нуҳуфтаанд. мисли оташ, шумо эҳсос хоҳед кард, ки тақдиратон шуморо садо мезанад. шояд бори аввал нашуд. қарзи бонкӣ тасдиқ нашуд. шуморо барои он вазифа интихоб накардаанд. ташхиси тиббӣ хуб набуд. ин ҳеҷ гап нест. он орзу ҳанӯз дар вуҷуди шумост. ин вақти шумост. ин лаҳзаи шумост. шаку шубҳаҳоро аз худ дур кунед. андешаҳои манфиро дур кунед. шояд дар ҷои дуруст ва дар вақти дуруст ҳастед. акнун танҳо коре ки бояд кунед ин аст, ки тарзи фикрронии худро дуруст кунед. парвардигоро, ман бовар дорам, ки ин солимӣ ва комилияти ман аст. ин соли вохӯрии ман бо одамони орзуҳоям аст. ин соли пешрафти ман дар корам аст, то ба сатҳи нави тақдири худ қадам гузорам. ин соли амалӣ шудани орзуҳои ман аст. соли раҳоӣ аз афсурдагӣ. ин соли вохӯрӣ бо одамони муносиб аст. ин соли дидани муваффақияти дучанд аст. соли барқароршавӣ ва оғози нав. акнун фикратонро ба самти дуруст равона кунед.